салом алейкум тамошобинони азиз, ҳама каса созе хубе. Мо ай мактаб омадастем, гуфтам як кучора сёнка када қачимо гап зада барам. Ина нига кадри мактаба ҷое ки ваяку площадкаи барои футбол бозӣ карданашон. Барфша бина чӣ хе баланда. ҳозир хона рафтастем мо. тамошобинони азиз, мо ба хона расоқу саломат расидем. ма камтар шӯрбои мирғӣ када будам, то кӯдак омадан рафтем тайёр шава шӯрбо. ина шӯрбо тайёр шид, мекашем шиками кӯдака сер мекунем, и дарсоша мекунад. ма бо ай пишти кор бори хона. мунис рӯҳ камтар оча фреш тайёр ка. ҳозир фреш тайёр кардастам. савзи қати себ беҳад витамини вая зурайда. савзира қати себам витаминиш сӯза. тамошобинони азиз, влоги мо дар ҳаминҷа ба охир мерасад. алҳамд миннатдорам барои дастгириётон. кадоме обуна шавед, обуна шавед, лайку коммента фаромӯш накунед азизони дил. хай мардуми хуби мусалмони рӯи дунё, дар куҷое бошед, худованд ҳамагита нигаҳбон бошад. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.